Идин рафт Манзура духтарша шу дод, хонаи худашта гусел када, тинҷина хеста омадак бо. Нархи наво чӣ хеле дар Тоҷикистон? Камтар баланд гап занем. Қиматия камтара. Ассалому алайкум, бонувони азиз, хушомадем ба канали Оилаи тоҷик дар Екатеринбург. Имрӯз пеши навори худмона сар кардан ман мехоҳам, ки як интернет-магазина ба шумо тавсия бидам, пешниҳод кунам. Аз ин интернет-магазин шумо метавонед, ки барои худтон, барои наздикотон бениҳоят чизҳои зебо, мақбули дилтона заказ кунед. Дар ин магазин либосҳои мусулмонӣ, сатрҳо, ҳиҷобҳо, постельное бельё, полотенца, инам хеле обувҳои, пойафзолҳои бениҳоят зеборо метавонем, ки дарёфт кунед, заказ кунед. Доставка тамоми шаҳрҳои Россия доранд. Ногуфта намонад, ки ҳамаи молҳошон аз Турсия аст. Духтарҷоно, ман даромада дар Ютуб, дар Инстаграмшон тамошо кардам, бовар кунед, бениҳоят мада мақбул шидан. Иншоаллоҳ, ки ман барои худма, барои духтарма заказ мекунам хеле куртаҳои мусулмонӣ. Шумо ҳам даромада тамошо кунед. Ссылкаи ютубшона, инстаграмшона, телеграмшона ман дар таги видео дар комментариҳо закрепить мекунам. Даромада тамошо кунед, маслиҳат кунед, савдо кунед. Боварӣ дорам, ки аз ин магазин бениҳоят чизҳои нағза барои худтон мақбул мекунед, барои наздикотон мақбул мекунед ва заказ мекунед. Боқӣ дар амони Худои Таоло бошед, дар ҳар куҷое ки бошед. Навори имрӯзаи моро то ба охир тамошо кунед ва бо мо бошед. Салом, дӯстони азиз, чӣ хелен, созен, нағзен, саломатитон хубай? Ман ҳам созум, нағзум. Ина ози фасон кардум, ози мерам хонаи холам. Ина михел, дӯстони азиз, не ки чанд кашид нарафтем хонаи холам кати очам, барое ки аввал мо Тоҷикистон рафтем, баъд омадем, холам Тоҷикистон рафтай. Ина михел чанд кашид надидам холама, ёдаш кардам. Барои ми ина ози омадай ай Тоҷикистон, ози хонаш мерем, мебинем холама. Ина михел, дӯстони азиз. Бо дӯстони азиз, ма духи нав харидам ба худ, ма духи Самар, буш бениҳоят хушрӯай. Неки рости гап, ами духи мужское. Аввал ма ба дадама харидам ами духира, баъд мадани маъқул шид буш. Ами буш ай бӯи любой духиҳои мада зурай. Барои ами обязательно ами духира заказ кунед ба худтона, ба шавҳаротона. Буш нежный, свежий аромат, древесный. Ами мешапен духира, хона медроен, баъд хона бӯи ами духӣ мекунад. Барои ами обязательно заказ кунед. Ина, дӯстони азиз, буш хушрӯй аст, ки барои ами обязательно заказ кунед. Доставка тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон ҳастай. Дар рақамҳои болои экран бинависед дар Ватсап, мо шуморо равон мекунем. Бо ба дили пур нависед мода, барое ки мо ягон мошенник нестем, шуморо фиреб намекунем. Ягон кас фикр мекунад, ки мо ягон фиреб мекунем, дилшон дур мераванд. Не, дӯстони азиз, мо фақат амиҷадаем, ягон ҷо намерем, мо фақат ами ютубда ҳастем. Барои ягон 1000 суми шумо мо худмонро паст намекунем да. Ина михел, дӯстони азиз, барои ми фикр накунед, ма ами Сабринаи честный м, ма Сабринаи нечестный нестум, ма мошенник. Мо фақат ҳар рӯз чандта заказ равон мекунем, чандта заказ, 10та заказ равон мекунем як рӯзда. Барои ҳамин заказ кунед, марҳамат. Ози мо мерем хонаи холам, бо шумода съёмка мекунем. Барои ҳамин ҳамаи наворои моро то охир тамошо кунед, ҳамин наворро ни то охир тамошо кунед, лайк бимонед, комментарий нағз бинависед, обуна шавед. Фарзанди падар, ёди ту бар сар ҳамеша, дидори ту кай бар ман муяссар меша. Ёди ту ба дил чу меҳри модар дорум. Саломат. Дӯстони азиз, мо Апаҷон. Такси фуромадем. Ҳозир ягон магазини наздики шопинг дастмонда насиб боша. Бега шидагия, хеле буд, ки ҷо наомада будем. Так, баъд мерем, камтар мешинем ва шав мерем хона, насиб боша. Ҷо созая пешхонаю. Надора ин дунё вафо, ту бо мо қаҳрӣ макун, надора Онҷо магазини ин Верния. дунё вафо. Апаҷон, 2 рӯза дунё гузарад, ту макун қаҳри балахти ҷигарат, кинаро дур бикун, хез биё, оғӯши гарм бикушо ба дарам, кинаро дур бикун, хез биё, оғӯши гарм бикушо ба дарам, зеби хонам, апаҷон, роздонам. Ина, дӯстони азиз, мо омадем хонаи Манзура бону. Ина Сабрина қати холаш. Кай мерем, холама мебинем, холамаи Тоҷикистон омада. А бекор намешидем, ина имрӯз омадем. Ина, дӯстони азиз, холам омада аз Тоҷикистон. Ку, хола, гап занем, чӣ хеле Тоҷикистон? Тоҷикистон соза, ҳама тинҷа, ҳама саломтон буд. Саломат бошам, ҳама соза, тинҷая, тӯёра гузарондӣ ва Ҳама тинҷа, саломтон гуфта, тӯёра хушрӯ гузарондем. Чанд тӯя гузарондӣ, а рафтӣ? Қандотона бизанини, мо рафтем, ягон тӯй нашида. Як ним моҳ се тӯя гузарондем. Мошоаллоҳ, беҳтарин ба худо. Ирин рафт, Манзура духтараша шу дод, хонаи худашта гусел када, тинҷина хеста омадак бо беҳтарин. Тӯи Назира шидан, тӯи Илҳом, тӯи ӯ Аниса бо ӯ Илҳоми дигарӣ. Чор тӯя гузарондем, чор тӯя гузарондем, беҳтарин. Хай. Да, як ним моҳ ина Назира зан теста. Апаи Назира зан зидеста. Нархи наво чӣ қадар дар Тоҷикистон? Қиматия, ҳама чиза қиматия. Қадар баланд гап занем. Ҳама чиза, ҳама чиза қиматия. Қиматия камтара. Гузарондем, хушрӯ гузарондем. Беҳтарин, хай, хай. Соз, хай. Ина михел, дӯстони азиз, ина мо иҷода шиштем, кати холам, кати ҳама каса шиштем иҷода. Ина гап задестем. Ина михел, дӯстони азиз, шумо ҳамаи наворои моро то охир тамошо кунед, лайк бимонед, комментарий нас бинависед, мо ҳамаи комментариётонро мехонем. Обуна шавед дар канали мо. Бо дӯстони азиз, обязательно биёен, катимон кор кунед дар компанияи Фаберлик. Фаберлик бисёр компанияи хубай, пул дора. Дӯстони азиз, агар шуморо мефора зиндагитонро хубтар, беҳтар кунед, марҳамат, биёен, катимон кор кунед. Мо шумо да кора айнол мефаҳмонем, то директориро шуморо мебарем. Кай ки шумо директор мешед, мо шумо да чалаи тиллоӣ подарка мекунем. Обязательно. Ҳо, обязательно. Барои ҳамин биёем, кати мо кор кунем. Забони урусира ҳатмин донистан нестай. Чё? А чё я неправильно сказала? Чё вы смеетесь? Правильно, всё правильно. Ҳо. Не отвлекайте. Забони урусира обязательно донистан нестай. Дипломи Пеш мош дагия. Урсера. Охир рост мега, забони тоҷикиро донистан ҳатмӣ нест. Ина Сабрина намедонаст забони тоҷикиро, кор кардистай. Вообще гап на, ман қабула. Шава. Бубинем, холам ҳеҷ забон намедонад, кор неста. Кавказ тоҷикиро намедонам. Холам вообще урусира намедонад. Холам ичира. Ҳечира намедонам. Диплом. Не тоҷикира, не урусира. Кор кестай. Ба пули Фаберлик рафт, тӯй кардина, омада ка. Фаберлик тӯй кардай, рафтай, омадай. Ина мехел, дӯстони азиз, худоро шукр, шумони зиндагитона хубтар, беҳтар кунед. Русский язык обязательно донистан дар кор нестай, дипломи олӣ доштан дар кор нестай. Меоен, просто кор мекунед, Фаберлик дар хонатонда мешинен, як интернет дар кора, телефон дар кора, хонаи гармакда мешинед, пеши шавҳаротонда, пеши кӯдакотонда кор када. Ина мехел. Маълумоти мухтасарам метавонем, ки ба воситаи телефон ба даст биёрем. Дар ватсапи болои экран менависем, дар рақамҳои мо маълумоти мухтасара мо бо ба воситаи ватсап шумода мерасонем. Беҳтарин корай. Бисёриё мегӯянд, ки чӣ хели корай, чӣ хели корай. Просто шумо магазинтона иваз мекунед, тамом. Ҳамон чизеро, ки магазин барои хонатона харид мекунед: собуну, шампуну, порошок, духи ва крем, мисол, чизе ки бошад, 10 000 намуди маҳсулота дар Фаберлик, ҳамон чизро магазин нева магазини худтон Фаберлик харид мекунед. Ҳам чизи, мисол, качественный ки, ҳам чизи качественный мегирен, ҳам скидкои нағз хатӣ мегирен. Ина мехел, ҳамаи тарафи компания Фаберлик подаркҳо мегирен, стартовая программада иштирок мекунен, панҷ каталог шумо тӯҳфаҳо мегирен тарафи компания Фаберлик, ҳамаи тарафи наставникҳо тӯҳфаҳо мегирен, тӯҳфаҳои бениҳоят нағз мемонему. Ина мехел, аз соати 7 то 7 шумо дар рӯи потон рост намеистен, шумо ягон кас гап намешунавен, мисол, барои дер кардантон дар кор ё ин ки барои ягон чизи дига. Мисол, кай ки бифуратон, бекор шиден, медроен группада ё ин ки медроен, заказотон оформить мекунен, одаморо ба кор таклиф мекунен. Ина мехел кор мекунем, иншоалло.